ма тайёрум. интизорум 3 афсонаву 5 ачоқу 1 суруд. хай ман розиём да 2 афсонаву 3 ачоқу баъд инаву суруди алла буд ку ҳамӯ. ақалон алла биген ма? оча ота эй шумо мара хона мекунед. рӯзи душабе намоиш мешавад. гирья накун. алло аҳла авлода дилша ёфтум. як бало када дили кӯдака ёфтан дар кор. кора ҳал кардан дар кор. як бор воас мекунам. медавам ба сар ҳама корома мекунам хума ханда мегире. не ки ҳами кӯдак чизеро фаҳмидан мехоҳа ё ки чизеро хит кардагиай. не ма коре мекунам ки ягоном чиза хит накана. не шеф ман медонам ки аҳамада пеш мада вазифай. ман бояд вазифама иҷро кунам, кора буд кунам. вазифа зиқ наша раиса. медонӣ ки ман барои ҳамин кор ба дунё омадагӣ. ана қапидум та шефча ширхӯ. ман хай ки коро палёнишид. ту гав мезанӣ? гугу гага? не ту соз гав мезанӣ рӯ та сиёнака матра фаҳмидам. майли ма гап зада метонум. некем ту гапои мара гӯш када метонӣ? даст аввал мара гӯш кун. бира ай 24 соата амада як кофаи гарм биги биё. ана пулора биги 1 2 3 здачта хта памперс бихар брашка. ту ки ман нафаҳмидам. рости гапа бугум ма шефум. ту шеф? ту кӯдакчаи да падгузник. медонӣ падгузникама барои чӣ пӯшидам? барои кором хит нашава гуфта. некем ту кӯдаки хира ҳамара палёни кадӣ, корома хит кадӣ. ҳоп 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 анира брашка коктейл меган. мезани дига умуман памперсам дар кор нестай та ҳичи. хайнам тариқ. гӯш кун, ту шефи ман нести. ман шефи тим рӯж гап зад. не гуфтум. ҳастум. шефи ман нести. ҳастум. нести. нести. ҳастум. нести гуфтум. нести гуфтум безорум кадӣ. ман эт калонум фаҳмидӣ ҳоли очам бедор шавам ман ҳамаша мегӯм. фикрота ай сарат бурор. ҳоле ки ҷои маём тара ҳеҷ вақт интихоб намекунанд. маём кӯдаки ҷада. дар бораи ман ҳеҷ чира намедонӣ. ту ҳоле фикр кардасти ки ман дар бораи ту ҳечи намедонам? ана ка ту мара гӯш кун. аки шодиёв, дуюм номуд чайданов. некем номи мултикӣ доштаӣ. ай куҷо фаҳмидӣ? та ҳам хеле тамбали духони ки ақалан веле ки дучархаро ҳай карда наметонӣ. хирсо веле ки дучархаҳай мекунанд, ту бошӣ веле ки сечархаҳай мекунӣ. иҷа навистагие ки ту 7 солаӣ. 7.5 солаям. маҷус бу чӣ? дар куҷо шомадагӣ будем? 7.5 сола гуфтанӣ будам. ана нав ту хит кадӣ. ту пир шидагӣ. ма майдако, ма мулумулуюм кучумулуюм. ту ҳам хеле пир шидагӣ ки луфтакои пиршидагӣ та ҳоле ҳам напафтаӣ. харгӯшакам? ҳози мода да бозичаҳои замонавияй. харгӯшакам? дафко дигаи бозичаҳои кӯҳнақатӣ бозӣ накун. очай отам тра соз намедонанд. амара сахт нағз мебинанд. он вақтое ки тара нағз медидан он вақто гузашт. ҳози мара нағз мебинанд. нағзбинӣ ранги анами бозичай. вақте ки ман набудам падару модарам тара дӯст медоштанд. барои ту вақт ҷудо мекарданд. ҳамаи бозичаҳо ай ту буд. ту барои ваё ягона будӣ. ана кози ки ман омадам ҳамаи бозичаҳо ай май. дигар ҳушу ҷоншон барои ман ҷоншона дареқ намедоранд. биё тақсим мекунем. ту бизнес кардагӣ нестӣ? дар бизнеси хеле гапо нест. гӯш кун мара чайдановча. ҳама бозичаҳо тарафи ман. дӯстдории во фақат мада мераса. ризқдор ризқи хиша мехӯра, аблағ ҳами зиёдтӣ. хайна нигоҳ, чайдановда дига ҷо намонд. ва дига тара дӯст намедоранд. барое ки ту ганда зиёдтӣ. чайданови бечора. хулоса бозӣ накун, мара диди дур бигирез ки бо ай оила хориҷат накунам. мумкин нест ай оила ягон каса хориҷ кардан. ё мумкин ай